шаҳрдори Исфара боздиди худро аз деҳоти Навгилем бо ширкат дар маъракаи ниҳолшинонӣ ва аз нав барқароркунӣ боғоти бесамар оғоз намуд. Баҳоваддин Баҳодурзода ҳамроҳ бо пирони кор ва масъулину мутахассисони бахши кишоварзӣ маъракаи ниҳолшинониро дар кооперативи тиҷоратию истеҳсолии кишоварзони Навгилем дар масоҳати 6 гектар оғоз бахшид. тавре ба раиси шаҳр иттилоъ доданд алон дар ду қитъаи замини боғоти кӯҳнаву бесамари дастаҳои кории рақамҳои 7 ва 8 хоҷагии мазкур корҳои аз нав барқароркунӣ шурӯъ гардида дар ин қитъаҳо ниҳоли зардолуҳои навъи хурмоӣ, шишахурмоӣ, тоҷибоӣ, қандаки хуҷанд ва ҳамчунон шафтолу шинонида хоҳанд шуд. бино ба гуфти муовини раиси хоҷагӣ Абдумухтор Ахмедов, айни замон дар ҳудуди боғоти кишоварзони Навгилем зиёда аз 40 намуди зардолу парвариш карда мешавад. хоҷагӣ мазкур тасмим гирифтааст ки то баҳори соли 2021 дар масоҳати 30 гектар боғҳои пири бесамарро бо истифода аз навъи ниҳолҳои зардолуҳои ба иқлими Навгилем мувофиқу серҳосил аз нав барқарор намояд. чун хоҷагии мазкур ҳамчунон дар самти сабзавоткорӣ низ фаъолияти назаррас дорад, дар замини байни қаторҳо асосан сабзавот кишту парвариш карда хоҳад шуд ки дар оянда ҷиҳати таъмини корхонаҳои коркард бо ашёи хоми маҳаллӣ ва ҳам барои ғанигардонии бозори дохилӣ бо сабзавоти тару тоза мусоидат хоҳад кард. мувофиқи барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ имсол дар хоҷагии мо яъне кооперативи тиҷорати кишоварзони Навгилем зиёда аз 30 гектар боғҳои кӯҳнаи каммаҳсул аз нав барқарор карда мешаванд ва мутобиқи ин барнома дар хоҷагии мо ниҳолҳои навъи хурмоӣ, қандақи хуҷандӣ, шишахурмоӣ, тоҷибоӣ ва он дарахтоне ки ва он мевоҳе ки бевосита ба содирот нигаронида шудааст ва боз барои беҳтар кардани вазъи иқтисодӣ иҷтимоии аҳолӣ нигаронида шудааст, парвариш карда мешаванд. мувофиқи нишондодҳои академияи илмҳои кишоварзӣ ва инчунин деҳқонони соҳибтаҷрибаи шаҳри Исфара дар минтақаи мо зиёда аз 40 намуди зардолуҳо минтақавоб карда шудааст ки ҳамаи онҳо ба албатта якумаш ба содирот агар нигаронида дошта бошанд, дуюмаш ҳамчун навҳое ки бевосита хӯрдани боб ва инчунин навҳое мебошанд ки ба соҳаи коркард низ нигаронида шудааст. хай соли гузашта соли ҷорӣ хоҷагӣ зиёда аз 1500 тонна зардолу истеҳсол карда, пеш аз ҳама барои корхонаҳои коркард содирот карда, албатта барои корхонаҳои коркард таъмини корхонаҳои коркард албатта нигаронида шуд ва инчунин деҳқонон ин маҳсулотро хушконида барои содир кардан ба дигар минтақаҳои ҷаҳон кӯшиш намуданд. соли 2020 дар шаҳри Исфара ба ҷои 30 гектари дар дурнамо пешбинӣ гардида аз ҳисоби заминҳои чарогоҳ ва талу теппаҳо дар майдони 52 гектар боғи нав бунёд гардида дар масоҳати 130 гектар боғоти кӯҳнаву беҳосил аз нав барқарор карда шудааст. дар қитъаи ниҳолҳое ки имсол шинода мешавад ва минбаъда қариб 10 сол ин байни қаторҳо албатта истифода бурда мешавад. вобаста аз мавқеи ҷойгиришашон, вобаста аз таъминот ба об дар ин қитъаҳои боғи нав бунёд шуда мо кӯшиш мекунем ки сабзавот истеҳсол кунем, ғалладонагиҳо истеҳсол мекунем дар ин ҷо. албатта барои пеш бурдани соҳаи чорводорӣ бисёр омилҳои зарур аст ки мустаҳкам кардани баъзе хӯроки чорво низ зарур мебошад. мо кӯшиш мекунем ки дар ин заминҳо лӯбиёгиҳо парвариш намоем. самаранок албатта ғайрат кӯшиш мекунем истифода барем. اجرا کننده وظیفه رئیس شهر اسفره بهاوالدین بهادرزاده اقدام خواجگیداران را جهتی از نو برقرار کنی باغات شایسته دستگیری و موافق مطلب حسابیده ضمن دستور داد تا باغداران با استفاده از اصولهای معاصر و تجربه های پیشقدمی ساحوی برای بنیاد باغ‌های اینتنسیوی و سوپر اینتنسیوی نیز عملا تشبث ظاهر نمایند. همچنان به صدارت خواجگی توصیه داده شد که جهت شینانیدن نهال درختان آرایشی و سفیدار قطع
شاهراه گلستان اسفره که از حدود خواجگی میگذرد مساعدت نماید. باید تذکر داد که مردم اسفره در باغداری و زردالو پروری و هم در خشک کردن زردالو تجربه غنی اجدادی دارند و صاحبکاران اسفره در سمت کارکرد و بندوبست میوه خشک و صادرات آن به خارج کشور پیش صفند. باغات بهترین زردالو در اسفره واقع بوده. در اینجا قریب 70 نوع زردالو نشأ و نما دارد.